салом алейкум. ҳамдиёрони азиз, имрӯз 2 декабри соли 2024 мебошад. қарор дорам дар ҳавли худам шаҳри Душанбе дар зери ангури афсона. ангури афсона ман тарашро нишон дода будам. кишмиши бедона аст, бори ки дароз аст. дар мо дар бозорҳо нест, дар Америка бисёр аст. дар хонаи ман бисёр бастагӣ буд. лекин аз сабаби баланд будани ҳамин чойлоб инро нахӯрдему истода тораш. ин чӣ хубӣ дорад? инро на занбур мехӯрад, на чумчуқ мехӯрад, на гунҷишк мехӯрад, на майда мехӯрад, ҳичӣ намехӯрад. ва ҳам хеле дар баданаш хушк мешавад, мавиз мешавад. ман ҳозир мечинаму пӯём фуроварда мебинем ки чӣ гуна мавиз шудааст. ман ҳамиро мо мефурӯрем, мебинем. анин мавиз бинед ки чандин рӯз чӣ буд? барфу борон буд. як қисмаш вайрон шудааст. ванинаш болаш вайрон шудааст, дарунаш тоза. мебинед. хай инашро ба мурғо метиҳем. ҳаққи мурғ. инро агар мо сари вақт мегирифтем, беҳтарин мавиз мешуд. дидед? мурғои ман мавиз мехӯрад. тухми оригинал. мана ман мавизи кишмиши афсонаро ба шумо нишон медиҳам. мана бинед. дар таги борону барф бо тар шудааст, хушк шудагӣ будин. ин ангур пешпазак мебошад. ва ниҳоят ширинам ҳаст. ин ангур беҳтараш барои хонаводтон яктагӣ дутагӣ кунед, чунки барои бозор кораш бисёртар аст. хушачаҳо майда-майдача мешаванд, халтача гирифтанд дар кор. лекин беҳтарин аст. ман ҳозир ман мечашам. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. мегӯям ба шумо чӣ хел аст. мана ин кишмиши мавизи хелоин ки дар тораш пухтааст. ду қисми ангушти ман. як қисм, ду қисм, се қисм. аз ҳамин се қисм ду қисмаш бо баробар аст. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. чунон роҳат мекунед. ман гуфтани бо чой хати хӯред, агар инам истеъмол кунед беҳтарин аст. ширин бедона дона надорад. худаш дар тораш мавиз мешавад. ҳай барои хонаводтон гиред. бемалол бо роҳат инро истеъмол мекунед. ҳамдиёрони азиз, аз ин ангур ба гумонам ман онқадарам надорам. 3-4 аст. тамом. ба касе агар ёфта додам метиҳам. набошад соли дига боз зиёд мекунем. дар паноҳи худо бошед.